Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, хуш омадед ба канали Таҷик хариду фурӯш. Дар навори имрӯза бародаро лӯбои намо техника ҳаст. Агам техникае дар бораи тракторай, тилишкаҳай, плугай, чизилай, бо чанд намудои чизои гашанд, тракторои беҳтарин нав кӯҳна лӯбои намуча баҳри шумо омода кардагем. Бародаро ба худо қасам, як дуна лайка биҷиқӣ барои ҳамиқа меҳнати мо, ҳамаи меҳнатҳои мо баҳри шумо яками тамошо кунед, чизои даркорит ва биёвӣ истифода баред. Аз шумо ҳамиқа хоҳиш видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дуна лайка биҷиқӣ, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед, иншоалло мо пешкаш мекунем. шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсап ман дар рӯи экран бигиред, равон кунед. Иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри харидору пешкаш кунем. Худо нигаҳбон. Ту курси имрӯза дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. бародаро, присеб барои трактор қарор дорад дар ноҳияи 5, нархша 24000 сомонӣ гуфта истад. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад, яъне гап мезанем мега 24000 сомонӣ. касоне ки присеб харидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, срочно фурӯхтани шай, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед срочно. Трактор Юто X904 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш навай, трактори пачкаи бародаро. нархша 265000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. бештар маълумот не ҳамаш дар ҳамин рӯи экран нависагиай. касоне ки харидор бошеду нашуд ҳамин трактори нав фаҳмидан мехоҳед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат. трактор бародаро ҳамаи чизҳояш садай мега, ҳамаи чизҳояш садай, ягон камбудӣ надорад. присеб, чизил, плуг, кабин ҳамаш 100%ай. қарор дорад дар шаҳри Исфара. инами чизошам қатиш фурӯхта мешавад бародаро. плуг, чизила, ина намедонам иш чӣ буд. қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархша 65000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина присебаш. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. мини трактор бародаро, моторш созай, айҷош заводид мешавад, коробкаш созай, мотори 2 силиндрай бародаро, ҳама чизаш 100%. дар ҳамин рӯи экран навистагия бештар маълумоташ. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нархаш 15000 сомониш мега, 15000 сомонӣ. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад, техпаспорт дорад мега, ҳама 100% мега. касоне харидор бошед ё нашуд мини трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамо қатъи занг занед. трактор МТЗ-80 соли баромадаш бародаро 1996 сол. қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. нархша 70000 сомонӣ мега. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. 70000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина трактора бародаро худтон бинед, се калисаҳай, ҳамаш 100%ай, ягон камбудӣ мега надорад. касоне харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамо қатъи занг занед. марҳамат. трактор МТЗ-80 соли баромадаш 1997 солай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш ина садай, дар ҳамин рӯи экран навистагие. қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. нархша 75000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 75000 сомонӣ. касоне харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. трактор МТЗ-952 қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош кор мекунад мега. турбина дорад. илтимос мега харидори аниқ бошад, занг занад. харидори аниқ бошед мега, занг занед, бо савдо карда мешавад. нархаш 106000 сомонияй. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед конкретни, марҳамат, рақамош қатъи занг занед. трактор қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор қатиш плуг, презанак, дастӣ дорад мега. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 106000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина ира ишам қатиш фурӯхта мешавад, плугшам қатиш фурӯхта мешавад. ина плугш бародаро 106000 сомониш мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, занг занед. трактор Т28
қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. Хадавой телешка ягон камбудӣ мега надорад. Диск, плуг, чизил ҳамаша мефурӯша бародаро. занг занед бо суҳбат мекунем мега дар бораш. нархша 70 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ҳамаш созай. касони харидор бошед марҳамат ина присебуш бародаро. касони харидор бошед марҳамат рақамош қатъи занг занед. трактор бародаро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. қатъиш худаш тоқай трактор бародаро нархша 35 000 сомонӣ мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. пулук чизилаш алоҳида фурӯхта мешавад мега гуфтагие худаш. пулук чизилаш алоҳида фурӯхта мешавад. трактор худаш тоқа 35 000 сомониш мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. трактор миёнаҳай хаяки навқа каҳнаи бадам нест. касони харидор бошед марҳамат рақамо қатъи занг занед. трактор юмуз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ба филм краскаи хича ё краскаш кардагия номаълум намедонам, неки гуфтагие ки кор мекунад 100%. айҷош завадид мешавад. нархаш 55 000 сомониш гуфта истааст бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина бо дар рӯи экран нависагия бо савдо мешава. ай 55 000 сомонӣ. касони харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. мини трактор бародаро қатъиш мега чизил кунакам дорад. чизил кунакам дорад. ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран нависагия бародаро. чизе ки дар бораи ҳамин трактор мини трактор гуфтагия дар ҳамин рӯи экран нависагия мега занг занед бо суҳбат мекунем дар бораш. нархша 17 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. қарор дорад мини трактор дар шаҳри Душанбе. қарор дорад дар шаҳри Душанбе 17 000 сомонӣ. касони харидор бошед ё нашуд мини трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамош қатъи занг занед. марҳамат. трактор T82 Беларус қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. ҳама ҷояш 100% гуфтагия соҳиби трактор худаш бародаро. нархша 110 000 сомонӣ гуфта истааст бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. намедонам қатъиш чиша мефурӯшад чӣ хел чӣ хел нест дигар маълумот додагӣ нест. мега касони харидор боша рақамо қатъи занг занед бештар маълумотро ҳамаша худам гуфтагие ки мерасонам. касони харидор бошед марҳамат занг занед. трактор Беларус МТЗ 952D соли баромадаш бародаро 2017 сол. 3 сол гаштагиай тамом ҳуҷҷатош ҳаст мега. қарор дорад дар шаҳри Данғара. нархша 150 000 сомонӣ гуфта истааст бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 150 000 сомонӣ. касони харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 80D қарор дорад дар шаҳри дар ноҳияи Деваштинҷ нафаҳмидам ҷои бародаро. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад гуфтагиай. нархша 70 000 сомонӣ гуфта истааст бо гуфтагиай савдо карда мешавад 70 000 сомонӣ. касони харидор бошед бародаро ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактори эронӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. соли баромадаш 2014 сол. трактор ягон айб мега надорад. дар назди трактор бо савдо мекунем. алишани мешавад ба мошин ҳам алиш мешавад мега. нархаш 90 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад ё касоне ки харидоре ё нашуд ами фаҳмидан мехоҳед ё алиш кардан мехоҳед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. трактор Т40 қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. бародаро мо ягон чиза ҷои пеши худ мо гап намезанем. ҳамин соҳиби трактор чизе менависа роӣ мекунад мо ҳамон чиза пешкаши шумо мекунем. гуфтагие ки трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳама ҷош айхичан мега. ягон камбудӣ надорад. нархаш хай миёнаҳай трактор. нархша 65 000 сомонӣ гуфта истааст бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидор бошед марҳамат бародарои азиз рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 80D1 соли баромадаш бародаро 2012 сол. Беларусияй. холаташ корияй ҳама ҷош созай мега. проблема надорад. харидори аниқ бошад занг занад бо савдо карда мешавад. ай 8 саҳар то 8 бегаҳа телефонаш кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи матч.
нархаш 160 000 сомонӣ. Касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Трактор Беларус 1523, соли баромадаш бародаро 2018 солай. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Навай трактор бародаро нави хубай. Нархаш 450 000 сомониш мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Намедонам қатиш плукш фурӯхта мешавад намешавад, иша намедонам. касоне харидор бошеду нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед бародаро, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Трактор Юто 404, соли баромадаш 2018 соле бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Трактор дар ҳолати хуби корияй. хай намедонам ида чанд кашдаст ҳайка агинесан ита пригарда чангай иша намедонам, неки гуфтагия ки трактор хубай бародаро. хай нав 4 солуш мешавад трактора буромадана. Трактор состояниш хубай, нархаш 130 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне харидоре, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. ин диска барои трактор бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул. балон диска камераш комплектай. барои трактор Беларус 82 Юмз Т28 мешава мега. нархша 3 000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат рақамош қати занг занед. марҳамат. Трактор Т40. трактор дар ҳолати хуб корӣ қарор дорад. ина ғуза кашдесан бародаро. дар борои трактор ғуза кашдесан. хароши состояние гуфтагия соҳибаш. мақсад созай трактор корияй. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 35 000 сомонӣ мега. ина нигар мардум кор кайсан. нархша 35 000 сомонӣ мега бародаро, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. присеп барои трактор бародаро, яъне тлишка барои трактор. қарор дорад дар ноҳияи Шаҳринав. нархша 16 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. трактор дар ҳолати хубай. ина хитон бинед тлишка охӣ. тлишкаш барои трактор созай тлишка. касоне харидор бошед, марҳамат бародарои азиз рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. ина бародаро мотор суроғ мекӣ, мотор барои МТЗ 80. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳама чизаш ина дар рӯи экран навистагиай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега. ягон камбудӣ надорад. 10 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад гуфтагиай. касоне харидор бошед, нашуд ами мотор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош қати бародаро занг занед.